ассалому алайкум хонандагони гиромӣ. дарси имрӯзаи мо аз фанни алгебра барои хонандагони синфи 11 мебошад. мавзӯи имрӯзаи мо муодилаҳои ratsionalӣ аст. дар давоми ин дарс шумо бо намудҳои гуногуни муодилаҳои ratsionalӣ шинос шуда, роҳҳои гуногуни ҳалли ин мисолҳоро аз худ мекунед. муодилаҳои ratsionalӣ. муодилаи ratsionalӣ бо тағйирёбандаи номаълум гуфта муодилаеро меноманд ки тарафи чап ва рости он ифодаҳои ratsionalӣ нисбат ба тағйирёбанда мебошанд. якум намуди муодилаҳои ratsionалие ки мо бо ҳамроҳи шумо дида мебароем, ин муодилаҳои ratsionалии бутун мебошанд. муодилаи ratsionалии бутун гуфта муодилаеро меноманд ки тарафҳои чап ва рости он ифодаҳои ratsionалии бутун мебошанд. яке аз роҳҳои ҳалли ин гуна муодилаҳо ин гузарондани ҳамаи тағйирёбандаҳо ба як тарафи баробарӣ ва баъдан ҷудо кардани он ба зарбшавандаҳо мебошад. яъне ба муодилаи намуди b аз x зарби c аз x баробари 0 ки дар ин ҷо b аз x ва c аз x бисёр аъзогиҳо нисбат ба тағйирёбандаи x мебошанд. биёед бо якчанд намунаҳо шинос шавем. мисоли 1 x тарҳи 1 зарби x ҷамъи 2 баробари 0. муодилаи додашуда ҳосили зарби 2 бисёр аъзогӣ аст. хонандагони гиромӣ, шумо аллакай медонед ки барои ҳал намудани ин намуди муодилаҳо мо бояд онро ба ду қисми имконпазир ҷудо намоем. акнун бошад ададҳоро ки бо ранги сурх мебинед аз тарафи чапи баробарӣ ба тарафи рости он гузаронида аломатҳояшонро иваз мекунем. ҳамин тавр решаҳои ин муодиларо ҳосил кардем. муодилаи додашуда ҳосили зарби 2 бисёр аъзогӣ аст. ҳосили зарб ҳамон вақт ба 0 баробар мешавад ки агар яке аз зарбшавандаҳо баробари 0 бошад, яъне агар x тарҳи 1 баробари 0 ва ё ин ки x ҷамъи 2 баробари 0 бошад. дар ҳар ду маврид ҷавобҳо ба 0 баробар шуданд. пас фаҳмида мешавад ки ин муодила ду то реша дорад. ҷавоби ин мисол 1 ва минуси 2 мебошанд. ба монанди мисоли қаблӣ, ин намуди муодилаҳоро низ ба ду муодила ҷудо кардан лозим аст. муодилаи мо ба ду муодилаи квадратӣ ҷудо шуд. мо боварӣ дорем ки шумо хонандагони гиромӣ роҳҳои ҳал кардани муодилаҳои квадратиро хуб медонед. аммо формулаҳои онро як маротибаи дигар бароятон хотиррасон мекунем. шумо ин формулаҳоро бо ранги сурх ва сабз мебинед. ҳалли муодилаҳо бо усули дискриминант бароятон оварда шуданд. аз дискриминант истифода бурда мебинем ки ин муодила 4 то реша дорад ки дар ин ҷо решаи якум ва решаи сеюм решаҳои каратӣ мебошанд. ҷавоб: ин муодила 4 то реша дорад. оё медонед ки калимаи алгебра аз номи китоб алҷабр вал муқобалаи абу абдуллоҳ муҳаммад алхоразмӣ ки олими форс нажод буд гирифта шудааст. тарҷумаи китобҳои ӯро то асри 16 дар бузургтарин донишгоҳҳои аврупо ҳамчун китобҳои дарсӣ аз фанни математика истифода мекарданд. муодилаҳои касрӣ ratsionalӣ. муодилаи касрии ratsionalӣ гуфта муодилаеро меноманд ки дар тарафи чап ё тарафи рости он ифодаҳои касрӣ мавҷуд аст ва дар махраҷаш тағйирёбанда дорад. муодилаи намуди a аз x тақсими b аз x баробари 0-ро аз назар мегузаронем. тартиби иҷрои ҳалли муодила чунин мебошад. аввал мо бояд решаҳои муодилаи a аз x-ро ёбем ва баъдан решаҳои бегонаро муайян кунем. сурати муодиларо ҳал мекунем ва мебинем ки решаи муодилаи мо ба 1 баробар аст ва он махраҷро ба 0 намегардонад. пас ҷавоби ин мисол x баробари 1 мебошад.
нисбат ба муодилаи қаблӣ ин муодила каме мураккабтар аст. аммо ба монанди намунаи қаблӣ сурати касрро ҳал карда решаҳои якум ва дуюми муодиларо ҳосил мекунем. дар ин ҷо аҳамият додан лозим аст ки решаи якум яъне x1 баробари 2 махраҷи касрро ба сифр мегардонанд. аз ин сабаб он решаи бегона ҳисобида мешавад. ҷавоби ин муодила минуси 5 мебошад. муодилаи касрии ратсионалии намуди a аз x тақсими b аз x баробари c аз x тақсими d аз x ки дар ин ҷо a аз x ва b аз x c аз x ва ҳамчунин d аз x бисёр аъзогиҳо нисбати тағйирёбандаи x мебошанд. тартиби иҷрои ҳалли ин гурӯҳи муодилаҳо чунин мебошад. ҳамаи аъзоҳои муодиларо ба як тарафи баробарӣ гузаронида шакли муодиларо ба намуди p аз x тақсими q аз x баробари 0 овардан лозим аст. пас аз ин решаҳои муодилаи p аз x баробари 0-ро ёфтан лозим аст. ва ниҳоят қадами сеюм муайян кардани решаҳои бегонае ки махраҷро ба 0 табдил медиҳанд. ду роҳи гуногуни ҳал кардани ин муодиларо дида мебароем. роҳи якум, усули таносубро истифода мебарем. қайд кардан лозим аст ки минуси 3 махраҷро ба 0 мегардонад. аз ин ҳисоб x набояд ба минуси 3 баробар бошад. усули таносубро истифода мебарем. аз ин формула истифода карда аъзоҳои назди қавсҳоро ба аъзоҳои дохили қавс зарб мезанем ва аз қавсҳо озод мешавем. усули дигари ҳалли ин муодила бошад чунин аст. шумо махраҷи касрро мебинед ки ба x ҷамъи 3 баробар аст. барои аз каср озод шудан ҳар ду паҳлӯи баробариро ба x ҷамъи 3 зарб зада аз махраҷи каср озод мешавем. шумо мебинед ки x ҷамъи 3 ва x ҷамъи 3 ихтисор мешаванд ва ифодаи зерин ҳосил мешавад. аз формулаи зикршуда истифода карда паҳлӯи рости баробариро низ аз қавс озод мекунем. ифодаи зерин ҳосил шуд ки ин муодилаи хаттӣ аст. муодиларо ҳал мекунем ва x баробари минуси 10-ро ҳосил мекунем. ин ҷавоб муодиларо ба баробарии дуруст мегардонад. пас фаҳмида мешавад ки решаи муодила мебошад. ҷавоб x баробари минуси 10. якчанд роҳҳои ҳалли ин муодила мавҷуданд. яке аз онҳоро дида мебароем. ифодаи 2x тарҳи 1-ро ба тарафи чап мегузаронем ва аз сабабе ки 2x тарҳи 1 ифода аст, онро дар қавс гирифта қабл аз он аломати минусро мегузорем. махраҷи умумӣ медиҳем. қавсҳоро бо ҳам зарб зада аз қавсҳо озод мешавем. дар ин ҷо аксарияти хонандагон ба як хатогие роҳ медиҳанд. аз ин сабаб бо диққат бошед. аломати минус ки шумо онро мебинед маънои онро дорад ки дар ин ҷо адади минуси 1 вуҷуд дорад ва онро низ ба ҳар як аъзои дохили қавс зарб задан лозим аст. пас аз зарб задан аломатҳои аъзоҳои дохили қавс дигаргун шуданд ва муодилаи мо чунин шаклро ҳосил кард. аъзоҳои якхеларо ҷамъу тарҳ мекунем. сурати муодиларо ҳал мекунем ва решаҳои ин муодиларо меёбем. дуто реша ҳосил шуд. x1 ки ба минуси 5 баробар аст, махраҷи муодиларо ба 0 мегардонад. пас фаҳмида мешавад ки ин решаи бегона аст. x2 баробари минуси 1 муодилаи додашударо ба баробарии дуруст меорад ва решаи муодила ҳисоб карда мешавад. биёед муайян кунем ки мавзӯъро то кадом дараҷа аз худ кардаед. барои шумо якчанд намунаи муодилаҳо нишон дода мешаванд ва шумо бояд муайян кунед ки оё ин муодила муодилаи ратсионалӣ аст ё не. барои фикр кардан ба шумо 5 сония дода мешавад.
خانندگان گرامی، آیا این معادله راسیونالی است؟ در اینجا جمع و ضرب وجود دارند. ریشه و درجه ندارد. پس معادله راسیونالی است. امیدوارم شما نیز جواب درست را یافته باشید. این معادله هم معادله راسیونالی است. در این معادله ریشه موجود است. پس فهمیده می شود که این معادله راسیونالی نیست. و درباره این معادله چی فکر میکنید؟ این هم معادله راسیونالی است. در این مثال چی؟ در اینجا درجه وجود دارد، اما درجه عدد بوتون می باشد. پس این معادله نیز معادله راسیونالی می باشد. این معادله درجه نشان دهنده‌اش منفی است. آیا این هم معادله راسیونالی شده می تواند؟ حتی با نشان دهنده منفی نیز این معادله راسیونالی است، زیرا x در درجه مینوس 1 معنای 1 تقسیم x را دارد. در اینجا باشد درجه به 0 برابر است. آیا این هم معادله راسیونالی می باشد؟ بله، این هم معادله راسیونالی است، چون که هر یک عدد به استثنای 0 در درجه 0 به 1 برابر است. و نهایت مثال اخیران در اینجا باشد با دقت باشید، چون که درجه x کسری است. از روی خاصیت های درجه های کسری ما میدانیم که x در درجه 1 تقسیم 2 به ریشه x برابر است. در معادله های راسیونالی باشد ریشه نمی آید. خوانندگان گرامی، در همین لحظه باشد درس امروزه ما با همراهی شما به آخر می رسد. امیدوار هستم این موضوع را خوب از خود نمودید. خیر، تا درس های آینده.